Ассалому алайкум, чӣ хел? Куҷо мегарди ту? Тинҷи чӣ кор кард? Ягон Росту матяков. Чӣ кор кард? Ягон ин ҳола, ин аҳвола. Ғалтидӣ? Задан. Кӣ зад? Меҳмон бештагӣ ки як ноинсоф даромад, ами хел бе ягон гуноҳ ами хел зад ки. Зад? На пурс, на вай. Ту куҷо мегарди? Ман чанд рӯз тяков саги ман. Барои чӣ? Ягон милиса пилиса шинос надорӣ? Э, ҳама милисо шинос. Гап зан, ки одам ки шуморо задааст, бегуноҳ зада? Ҷазо додам. Ҷазо метем. Барои чӣ зад? Кукани нақл кун. Бегуноҳ, бегуноҳ, беҳеҷ омода занад мешад. Чӣ хел зад? Чӣ хел зад? Дар куҷо шитаг ку? Охиран нақл кун. Як ҷурем ҷиғ зад хонеш ба, яша каняка гирифтам, хонеш бара. Хонеш ба рафта хами шитаг будем ки ва ҷурем гуфт ки ман як кассетаи Ҷеки Чан ба гирам, Ҷеки Чан ба мерам, ба мебинем, тамошо карда, хандида мешинем. Ба хестан рафтам. Ба ман худам дар ҳамон хона қати кӯдако мондагӣ будам. Ба гуфтем, чӣ хеле кунем кӯдакои. Баъд гуфтем ки равем хонаи дигар, ба бозӣ карда шитету баланд баланд гап назанед ту. Баъд мон дар ҳамон хона будем, як даромаду ҳамин ноинсоф, вай худаша моқа вай бӯзбаланд набуд, ҳамин сип сиёҳ, майи сиёҳ бор буд, нек патанава қайш буда. Қайша? Хона сӯхта, ҳамин қайш сахт буда, ҳамин хеле. Ҳамин дуромаду ман ҳамин нимхез гуфтам, ассалому алайкум гуфтам ки ҳамин фуровад. Салома алек нагирифта? Нагирифт, ҷавоб надод салом. Ғалти заме ба ғалтиди? Заме ба нида, ҳамин болои диван бо ҳамин хел ғалтидам, сарам то хӯрд, бо сарам то. Гуфтам, ихе накун, ту раҳм дорими, надорими, ҳамин вай када. Ягон муқобила нишон додӣ? Не, ҳеҷ ҳеҷ муқобила нишон надодем. Надодӣ? Мехостам нишон диҳам, лекин ма оқибаташ безеб мешуд вай. Тараф аз баъд хандиди ки? Нахандидем, нахандидем. Ҳамин хестам, ҳамин салом гуфтам ки. Зада? Чӣ хел нимхез шуди? Чӣ хел шуди? Э, қимоб кади, шинос дорим ё надорим ё? Не, ҳач нухе гап на ки чӣ хел шуди, чӣ хел шуди, ҳамин нимхез шуди, ҳамин хел шуди. Ҳа, нимхе, ман ҳамин нимхез. Ассалому алайкум гуфтам ки. Зада? Зад якта. Ба шумо ҷо як сарама гум кардам, як хел када, бо баҳуш омадам, гуфтам, э, ту чикор касодӣ? Ғалтиди, замин ба ғалтиди? Қимоб кади, не ки охи туям ҳамин гуфта, нимхез будам, бо дар ҷом шиштам. Шишти ҷо? Бо хестам, бисмилло гуфтам, ушама ба хе када гуфтам, э, ту чикор касодӣ? Ту намепурсӣ ки чӣ ту? Аввал ҳам чишм ба зада, бо як хе худома баҳуш када, гуфтам, э, ту инсоф дорӣ, надорӣ? Гуфтам, хестам ки якти дига ҳаминҷа зад. Инҷа чӣ хел зади? Ягон харошиди? На хароши, инҷа ҳам дасташ ба чала дошт, ҳам чалеш кади задам. Чала кадам инҷа зада? Чала кади зад инҷа, бо хонду анамуҷаш баба безеб зад ки. Чӣ хел зад? Хобонда? Хобонда зад, бо ихе ка зад, бо ихе ка зад. Охи то омаданаш як кино шудам хел. Кӯдакон рафтан хона дига? Кӯдакон дар хона дига буданд. Мо танҳо? Ман дар хона. Ҳеҷ ки набуд дига бо хати шумо? Не, буд. Кӣ буд ки? Бо як одами дига буд. Кӣ буд? Як занак буд. Зани ҳамун ҷурат? Не, соҳиби хона набуд охи занаш. Э, кӣ буд вай? Зани ҳамун мардак буд. Кадом мардак? Ҳамун мардак ки мана зад ку. Ҳамун мардаке ки шумоя зад, зани аввай ҳамунҷа шиштагӣ буд? Ҳамунҷа қати ман шиштагӣ буд. Ягон шиносат бошад, биё гарданак, илтимос. Бародар, дам чо мардак не, туя бало зад, бало.